салом алейкум дӯстон. Ба ҳама маълум аст ки каналҳои платни тарафи Тоҷикистон овоз дораву сурат нест. Бародаро, хушхабар ки мо роҳи ҳал шаёфтем. Барои чӣ ами овоз дораву сурат нест? Бародаро, барое ки баъзои пештар формати 2024 буд. Инҷа формати 264 кор намекуна, барое ки 2024 буд. Ҳозир биромаи формати 265 кор мекуна. Баъзои пешина кор намекуна бародаро. Ами сабаб кадоме ки бародаро баъзои пешина дора 2024 формати 264 ина бародаро ами сабаб кор намекуна. Мо роҳи ҳал шаёфтем бародаро. Ами намуд баъзара ҳастай 880 HD Pro ёки ҳастай 880 HD Plus. Ами ду баъзада формат 2025 формати 265 дора. Дар ин баъзои гуфтагӣ нишон метаҳад. Инҷа ба ҷои 2024 нев 2025 kg from Dubai. Дар баъзои навинкуваи формати 265. Оз бародаро ман суратша нишон метаҳам. Ина бародаро 880 HD Pro H265 нев 2025 from Dubai. 2025 ина 265 формати 265. Бародаро, кадоме ки 2024 нера дора ёда 80 градуса чотка қоидави нишон метаҳад. Кадоме ки тарафи платниҳои Тоҷикистон дора, як антенна дора бародаро. Ман ҳамон одамоеро гуфтесам ки як антенна дора тарафи Тоҷикистон аст. Ҳамон одаморо гуфтесам ки каналҳои зур ами тарафи платниҳои тоҷикӣ дай ба фикри ман. Барои ҳамин кадоме ки мисол баъзои пешина дора баъзотуна маҷбурем ки ҳаллиш кунем. Ба ҳамин хотир амира гуфтанем ки бародаро роҳи ҳаллиш ҳаст. Баъзои нав мегирем, навинкада формати 265 ҳаст. Боқӣ дар паноҳ алло бошед, комментария дар бинависен. Ман худмдорум наёфтен агар